салом дӯстон, дар ин 24 соати охир чанд трансфер расмӣ шуданд ки мо аввал дар бораи онҳо кӯтоҳ гуфтан мегузарем ва баъдан хабарҳои дигар пешниҳод мешаванд. Дар аввал як овоза ки ба воқеият хеле наздик аст. Серхио Рамос дигар бе Месси наметавонад. ӯ ва Жорди Алба ки дар таърих шояд беҳтарин ёри ёвари Месси буд, дар он тарафи уқёнус ба бозигари аргентинӣ пайваст мешаванд. Дар Майами Интер ин се нафар эҳтимол боз як дар як даста бозӣ мекунанд. Ливерпул баъд аз трансфери Доминик Собослай наздик аст бо футболбози ҷавон Ромео Лавия ба мувофиқа бирасад. Барои ин бозингар ҳам кӯли дастаҳои англисӣ мубориза мебаранд. Фабрицио Романо менависад ки Саутгемптон баъд ба чемпионшип афтидан футболбозони худро нигоҳ дошта наметавонад, аммо мехоҳад аз ҳисоби онҳо маблағи хуб кор кунад. Нархи ин бозингарро 50 миллион евро муқаррар карданд. Акнун мегузарем ба хабарҳои дигар бо шаҳри пурратар. лайки қиматбои худро гузоред то ин ки видео ба дигарҳонам паҳн гардад. дӯстон, тамошои бозиҳои варзиширо бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. новобаста аз он ки дастаи Реал Мадрид айни замон дар равзанаи трансферии сукутро ихтиёр кардааст, ин метавонад оромии пеш аз тӯфон бошад. дастаи шоҳона боз чанд бозингари дигарро то охири мавсими хариду фурӯши футболбозон ба сафи худ ҷалб хоҳад кард. аввалтар аз ҳама Алфонсо Девис метавонад ба ҳайати мадридиё пайваст шавад, аммо қисми бештари мутахассисон бовар надоранд ки дифогари канорӣ метавонад ҳамин тобистон ба Реал равад. дар равзанаи трансферии ҷорӣ ҷалб кардани ин бозингар хеле душвор аст. ӯ 2 соли дигар бо Бавария шартнома дорад ва мюнхениҳо барои нигоҳ доштани ӯ ҳамаи корро хоҳанд кард, аммо Реал ҳам аз раҳаш намегардад ва ҳатто гуфта мешавад ки соли 2024 ҳам бошад барои ба даст овардани ин футболбоз мадридиё талош хоҳанд кард. он вақт Девис бо Бавария танҳо як соли дигар қарордод хоҳад дошт. нархаш ҳам аз тобистони имсола дида арзонтар мешавад. Бавария барои ҳамин ҳам дар тарсу ҳарос аст. онҳо медонанд ки тобистони соли оянда нигоҳ доштани Девис хеле душвор мешавад. аз ин лиҳоз мюнхениҳо мехоҳанд масъалаи ӯро айни замон ҳал кунанд. нақшаи Бавария он аст ки то оғози мавсими нав бо Алфонсо Девис қарордоди нави дарозмуддат ба имзо расонанд ва бо дили пур ба мавсим ворид гарданд. аммо гап дар ин ки худи Девис ба проекти Бавария бовар надорад. баъд аз он ки Оливер Кан ва Хасан Салихамиджиро дасткор рондан, ин дифогари канадагӣ ба самти нави сиёсати пешгирифтаи роҳбарият бо шубҳа назар мекунад. аз ин лиҳоз ӯ қарордоди худро тамдид накард то тобистони соли 2024 дар сафи Бавария бозӣ хоҳад кард. пас аз ин гузаштан ба сафи Реал хеле осонтар мешавад, аммо агар мушоҳида кунад ки Бавария самти дурусти рушдро интихоб намудааст, метавонад аз андешаи худ гардад. аз Реал Мадрид агар Ферланд Менди равад, онҳо таваҷҷӯҳи худро ба Алфонсо Девис боз бештар хоҳанд кард. Ҷанлуиҷи Буфон ҳам метавонад ба Арабистони Саудӣ равад. ба дарвозабони легенда аз ин мамлакати арабӣ пешниҳоди хуб шудааст. ин ҳам бошад дар синни 45-солагии Буфони бузург мебошад. бале, ӯ 45 сола аст, аммо ба дастаи кунунии худ ва дар маҷмӯъ ба футбол мехоҳад содиқ монад. айни замон ба Ҷанлуиҷи Буфон аз Арабистон шартномаи 2 сола бо маблағи 30 миллион пешниҳод карданд. новобаста ба пули калон Ҷиҷи намехоҳад аз Парма равад. ӯ албатта хеле солхӯрда шудааст ва акнун оҳиста оҳиста мавқеи худро ба дарвозабонҳои ҷавон медиҳад. ҳатто дар Парма ки дар серия Б ҳунарнамоӣ мекунад, тасаввур кардани Буфон ҳамчун дарвозабони якум хеле мушкил аст. новобаста аз ин дар мавсими гузашта Буфон дар ҳайати Парма 18 бозӣ гузаронд. дар Парма мехоҳам ба Буфон вазифа бидиҳам то ӯ дар самти роҳбарии даста кору фаъолияти худро идома бидиҳад. тибқи маълумото Буфон метавонад варианти мондан дар Пармаро интихоб карда аз рафтан ба Арабистони Саудӣ даст кашад. агар пешниҳоди вазифа ба ӯ намешуд, шояд Буфон ҳам ба Арабистон мерафт, вале маҳз ҳамин қадами роҳбарияти Парма ба андешаи Ҷиҷи таъсири бузурги худро расонда метавонад. дар ниҳояти кори ин ду нафар ба ҳамдигар наздик мешаванд. Гвардиола ва Гвардиол дар як даста хоҳанд буд. тибқи хабарҳои охир, дастаи Манчестер Сити дар самти ҷалб кардани Йошко Гвардиола ҳама корҳоро ҳаллу фасл кардааст. Манчестер Сити ва РБ Лейпциг сари нархи гузариши Гвардиол ба мувофиқа расиданд. Йошко Гвардиол қиматтарин дифогар дар таърихи футбол хоҳад шуд. Манчестер Сити барои ин трансфер ба РБ Лейпциг 100 миллион евро пардохт хоҳад кард. то ин дам шаҳриёт дар равзанаи трансферӣ ором буданд.
буданд. Маълум мешавад ки онҳо ба гузариши дифоъгари хорватӣ машғул буданд. зимистони ин бозингар бо сабаби маҳдуд будани вақт фурӯхта нашуд. Гвардиол дар системаи Гвардиола дар хатти дифоъ ҷузъи асосии даста хоҳад шуд. ӯ дар оғоз бахшидани ҳуҷумҳо бисёр муваффақ мебошад ва метавонад яке аз беҳтаринҳо дар Англия шавад. Гвардиол бо ин суръати рушд метавонад дар байни ҳимоятгарон ба рақами яки ҷаҳон табдил гардад ва ин гуна бозингарон бояд дар Манчестер Сити бозӣ кунанд. Гвардиоларо дигар манъ карда намешавад. Челси ва Манчестер Юнайтед ҳамон зимистон беш аз 100 миллионро ба Лейпциг пешниҳод карданд, вале дастаи олмонӣ он вақт барои фурӯхтани дифоъгари беҳтарини худ омода набуд. Акнун онҳо бо 100 миллион Гвардиолро ба назди Гвардиола мефиристанд ва худ аз паси ҷустани дифоъгари нав дар мавқеи ӯ мешаванд. Челси ба масъалаи ҷалб кардани ҳамлагари марказӣ ҷиддӣ машғул мешавад. Дастаи шаҳри Лондон мехоҳад дар ин мавқеъ бозингари африқоӣ Виктор Осимхенро даъват кунад. Ин нақшаро дастаҳои дигар ҳам доранд, аммо Челси пули зиёд дорад ва ҳам онҳо ҳайати куллан нав сохтанианд. Дар Лондон омодаанд барои ҷалб кардани ҳамлагаре ки шояд айни замон дар сегунаи беҳтаринҳо қарор дорад, беш аз 100 миллион фунт стерлинг сарф кунанд. Ин пешниҳоди якуми Тод Боули аст ба ҳамтои худ аз Наполи Аурелио де Лаурентис мебошад. Қаҳрамони Италия дар навбати худ нархи якуми Викторро ба 150 миллион евро баробар медонад. Дастае ки бо эҳтиёҷ дар ин Наполиро тахтақ мекунад, камаш бояд чунин миқдор маблағ дошта бошад ва пас аз ин боз чанд миллиони дигар бонусҳо лозим мешаванд. Агар мо бозии Осимхенро бо мавсими гузашта баҳо диҳем, ӯ ба ин маблағ меарзад. Дар 32 бозии серия А Виктор ба задани 36 гол даст ёфт. Аммо бисёриҳо ин маблағро барои Осимхен зиёд медонад. Фаромӯш намекунем ки бозор тағйир меёбад. Қаблан Роналдо бо туби тиллоӣ дар даст бо нархи аз 100 миллион камтар гузариш мекард, аммо акнун бошад Мудрикам 100 миллион шудааст. ба ҳамин тамом боридан ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд, лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.